тоҷикистон чандин сол аст ки дучори буҳрони бебарқӣ дар фасли сармо аст. аз ин рӯ сокинон талош доранд то ба таври худ роҳҳои гарм кардан ва рӯшан кардани хонаҳояшонро пайдо кунанд. барои ҳамин гарм кардани зимистону истифода бурдани пешгаму чӣ мана ҳамин хокаи чӯба овардагӣ инҷа захира кардагим. хуб дар пешга бурда рехта истифода мебарем. мана хубуш ки ина марҳамат ба чашми хуту бинӣ бо рафта бо пешгара мебинӣ қоидаи алокиниша мебинӣ. чӣ қадар захира мекунен барои як зимистонтон? барои як зимистон дар як 250 халта бояд ки бираса. яке агар зимистон вазминтар биёяд агар мумкин 300 халта ҳам рафтан мумкин аст. ина шумо барои гарм шидан бештар истифода мекунед ва дар хӯрокпазӣ яъни барои баъд авқотам дар ҳамн пешга кардан мумкин аст, чой кардан мумкин, ана оби тора чизе ки вай шава ина хокаи чӯш ҳамия. ина аз куҷо дастрас мекунед? қиматаш чӣ қадар аст? яке вақти барвақттар гирӣ агар вақти гармтар бигирӣ агар мумкин 3 сум 3.5 сум набоша бо ҳозир мумкин 4-5 шудагӣ бошад. як лингча халташ? хуб ҳамин астан печ ки шумо хуб чӣ бояд кунем ака? об овардем ин чӯво ба мана якташ дар ҳамин шкофи ҳамин байни пешга места. ин пешга решотка дорад. мана решоткаш инҷа барои хона шуда. хуб ин даҳанша як мавриде ки агар яке апилка набоша агар кӯмир ё ки ҳезим агар алов кунем агар айҷа алов мекунем. решотка шкоф майда майда дорад. махсус барои апилка байнишда шкофи калон дорад ки мана чӯра хел мемонем. мана ҳамин чӯра ки мондем апилкаро мисол ҳамин хел мерезем. мана рехтем дар ҳамин даруни ҳамин пешга. ин қадар чанги зиёдам надорад. бофта кардан дар корки сумбуш кунем да. мана ҳамчун задан мегирӣ дар алав камтар тафти ва ита зиёновар надорад. ин корро фақат дар хонадон мардо анҷом метаванд ё занои хонавода? занон мекунанд. занон ка мерезаем хеле сумбуш мекунам мемон. як роҳатайда. ана ки фарз кунем аки мана пурш кардем агар. бале. ин чӯби дуюмам мегирем дигар. ана чӯба кам хел кардем. инҷа шкоф мемонад мана дигар. байн. байн шкоф мемонад. барои айта шамол бизанаш ки бисӯза. ба хотири ҳаво расидан ки суръати сӯхтана хубтар кунад. ана ки як кардон як қоғаз мемонед гиринш мекунед. яке ки бихоҳӣ пурш мекунед. нахоҳем ҳам бас шад. чӣ қадар кифоягӣ мекунад? яъне чӣ қадар хонаро бо гармӣ таъмин мекунад? чӣ қадар шумо метавонед дар инҷа хӯрок бипазед? то инака саҳар ки агар мо брезем агар сум кунем агар то бега истифода бурданаш мумкин. духонаро гарм мекунад. ё ки агар ки мисол ана вай кунем бега брезем агар мисол хунук сахттар боша агар то саҳара месӯзад баъд бо саҳар боз истифода бурдан. бабинед ки бо ин 5 сомон ин хонавода метавонад ки ҳамзамон ду хонаро бо гармӣ нигаҳ дорад, хӯрокшона инҷа бипазанд ва он корҳои дигаршона дар инҷа анҷом медиҳанд. метавонем ки худи манро таштар бигирем? дар куҷо ина? ҳаминҷа? ёкеро вақте ки даргирӣ чой мекунем ки чӣ нашад. дигар дуд пайдо намешавад. дуд ҳеч ягон чи дигар турба иҷа бировардагӣ анаҷа пайваст дар сари турба мондаги эдим турба ана хеле бормадаги дар чӯрдак
دودش بروماده میره و این همه خانه را کاملا گرم میکنه. اوه اینا میره کاملا گرم میکنه تاریکی رنگ احتفلی نوری تا رنگ کمر علو میکنه خیلی تیز نیو هم نرمال میشه میشه چی میکنه استفاده میبره. این یک اصول گرم شدن در زمستان بود که ما در این خانواده مشاهده کردیم. تشکر زیاد، سلامت باشین و تا مهلش. باشین. مهلش. خدا نگهدار. شما ده.